дар ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон, президенти кумитаи миллии олимпии ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри душанбе Рустами Эмомалӣ бо шароити нави бинои кумитаи миллии олимпии тоҷикистон пас аз навсозӣ шинос шуда дар ҷаласаи ассамблеяи 17-уми генералии кумитаи олимпии иштирок ва суханронӣ намуданд. Салом алейкум. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти кумитаи миллии олимпии тоҷикистон, қудуми мубораки шумо ба кумитаи миллии олимпии тоҷикистон боиси ифтихори мост. Хуш омадед ҷаноби олӣ. Саломат бошед. Шумо ба тахмин. бинои мазкур бо харҷи 1,6 миллион сомонӣ аз ҷониби ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Фароз дар муддати кӯтоҳ маорди таъмири асосӣ қарор гирифта бо таҷҳизот ва лавозимоти зарурӣ пурра таъмин гардидааст. дар ин бино баъди навсозӣ имкон фароҳам омад ки маркази федератсияҳои миллии варзишӣ ташкил ва 13 федератсияи миллии варзиширо бо шароити сатҳи баланди кору фаъолият муттаҳид гардонанд. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар дохили бино бо бардоштани парда аз болои лавҳа осорхонаи шарафи олимпиро расман ифтитоҳ намуданд. аз тарафи дасти чапи шумо дар ин ҷо камон ва медалҳои зебонисо рустам ва ба намоиш гузошта шудаанд. дар ин гӯша дар бораи намудҳои миллии варзишӣ, гӯштингирӣ, камонгарӣ, чавгонбозӣ, чавгони пиёда, найзаандозӣ ва шоҳмотбозӣ маълумот дода шудааст. ин намунаи чавгони даврони қадим ва намунаи чавгони даврони муосир мебошад. дар осорхона дастовардҳои арзишманди варзишгарони ватанӣ аз замони иттиҳоди шӯравӣ, 25 соли дастёбии кумитаи миллии олимпии тоҷикистон ва 26 соли истиқлолияти давлатӣ ки дар мусобиқаҳои сатҳи гуногун ба он ноил гардиданд ҷой дода шудааст. зимни муаррифии осорхонаи шарафи олимпӣ иттилоъ дода шуд ки таи солҳои охир бо дастгириву пуштибонии президенти кумитаи миллии олимпии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шумораи иштирокчиёни мусобиқаҳои байналмилалӣ рӯ ба афзоиш овардааст. таъкид шуд ки агар варзишгарони кишвари мо дар замони иттиҳоди шӯравӣ 133 медал ба даст оварда бошанд, пас ин нишондод дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат 4170 медалро ташкил медиҳад. аз ҷумла аз 7 то 27 сентябри соли 2017 дар шаҳри Ашхободи Туркманистон панҷумин бозиҳои Осиё дар иншооти пӯшида ва ҳунарҳои рамзӣ доир шуд. дар ин чорабинӣ муҳим варзишгарони Тоҷикистон бо дастгирии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори аввал дар ҳайати калон, яъне иборат аз 170 нафар, аз ҷумла 128 варзишгар ширкат варзиданд. дар панҷумин бозиҳои Осиё ки аз рӯи 21 намуд сурат гирифт, варзишгарони тоҷик дар 15 нави он, аз ҷумла баскетбол, вазнбардорӣ, варзиши сабук, велосипедронӣ, гӯштини анъанавии туркманӣ, гӯштини камарбандӣ ва шоҳмот ширкат намуда сазовори 51 медал, аз ҷумла 3 тилло, 14 нуқра ва 34 биринҷӣ гардиданд. соли 2017 барои варзишгарони тоҷик пур аз дастовардҳо буда дар мусобиқаву чемпионатҳои нақшавии федератсияҳои ҷаҳонӣ иштирок карда ба муваффақиятҳои зиёд дар ин самт ноил шуданд. аз ҷумла Дилшод Назаров дар мусобиқаи варзиши сабуки Осиё бори чорум, Комрошои Устопирён бори дуюм қаҳрамони Осиё шуданд ва Бахтовар Ҳасанов дар чемпионати Осиё сазовори медали биринҷӣ шуданд. маорди зикр аст ки аввалин медали бозиҳои олимпиро ба Тоҷикистон Расул Боқиев овардааст. медали дуюм ки нуқра буд дар бозиҳои олимпии Пекин 2008 Юсуф Абдусаломов дар намуди гӯштини озод ба хазинаи варзиши кишвар ворид намудааст. дар бозиҳои олимпии Лондон 2012 бошад Мавзуна Чориева дар намуди бокс миёни бонувон дар вазни 60 килограмм сазовори медали биринҷӣ шуд. дар соли 2016 дар бозиҳои олимпии Рио-де-Жанейро Дилшод Назаров дар намуди гурзандозӣ аввалин медали тиллоро ба хазинаи варзиши тоҷик ворид сохт. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти кумитаи миллии олимпӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин аз маркази матбуоти кумитаи олимпӣ ки ба хотири қабули меҳмонон ва суҳбат бо намояндагони воситаҳои ахбори омма таъсис дода шудааст дидан карда ба сомонаи нави кумита шинос шуданд. сомонаи расмии кумитаи олимпӣ дар қолаби нав бо ду забон тоҷикӣ ва англисӣ мутобиқ ба талаботи замони муосир сохта шуда дар баробари пахши хабарҳои ҳаррӯзаи соҳаи варзиш, инчунин дар бораи роҳбарияти кумита, аъзои кумита ва кумитаи иҷроия, таърихи кумита, санадҳои меъёрии ҳуқуқии соҳа, бозиҳои олимпӣ, бозиҳои Осиё, қаҳрамонон ва ҷоизадорони чемпионатҳои ҷаҳону Осиё, дастаҳои мунтахаб оид ба намудҳои варзиш маълумот медиҳад. хонанда дар сомона суратҳо ва наворҳои видеоиро аз ҷараёни мусобиқаҳои гуногун тамошо карда метавонад. баъди шиносоӣ аз шароити фароҳамкардаи корӣ дар бинои нави кумитаи миллии олимпӣ ва ифтитоҳи осорхонаи шарафи олимпӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ошонаи дуюм бо роҳбарони федератсияҳо,
варзишгарон, иштирокчиёни бозиҳои олимпӣ ва дорандагони медалҳои мусобиқаҳои гуногуни сатҳи байналмилалӣ мулоқоти озоду ошкоро анҷом доданд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати фароҳам овардани шароити сатҳи баланд барои машту тамрин ва ҷалби ҳарчи бештари ҷавонони лаёқатманду соҳиби истеъдод ба намудҳои гуногуни варзиш ва масъулин дастури супоришҳои мушаххас доданд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон варзишро қосиди сулҳу дӯстӣ ва ваҳдати инсонҳо арзёбӣ карда, онро беҳтарин василаи муаррифии давлату миллат дар арсаи ҷаҳон номиданд.